беҳтарин канал барои шумо Умедҷони Йовонӣ медароем подписатсия мекунем ва ҳама видеороликҳои беҳтаринша тамошо мекунем, лайк мемонем. Силкаи канал дар таги видео ва дар ҷои комментария. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. ду рӯз пеш ман як видео кардум ва дар ҳамон видео аз шумо хоҳиш кардам ки сайти Мадина Басаева дромада таги сураташда охирон сураташда нависен ки ҳамин сурата удалит кун ва аз шумо боварӣ доштум ҳамин корам шуд. ҳазор раҳмати калон. ва Мадина Басаева аз сайт сураташа удалит кард. ҳозир медроем мебинем. чӣ хеле ки мебинем ҳамун сурате ки ман дар ӯ видео нишон додум, гуфтум дуроен нависен ки удалит ки удалит карагия ва ӯ сураташ нестай дига. касе ки дар ёдаш набоша ҳозир рӯи экранда мебироя ин ҳамин сурат буд. баъде ки ман видео кардум бо дастгирии шумо ҳамун сурата удалит кард ва як сурати дигаш мондагиай ин ҳамин сурат. аз шумо як хоҳиши дига дуроен таги ҳамин сураташам нависен ки удалит ки ин сурата ва ман аз шумо боварӣ дорум ҳама каса медуроем менависем ки Мадина Басаева гир суратота удалит ки, яъне суратҳои безебиштам хеле менависем. ман аз шумо боварӣ дорум барои ҳамин видеоро дӯстотон дароӣ кунем штоб ҳама каса ин сураташам удалит кунем. боқӣ сеҳату саломат бошен. ҳама каса медуроем комментарияша пак мекунем.